имрӯз дар варзишгоҳи байналмилалии Аммон бозии панҷуми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 миёни дастаҳои мунтахаби Урдун ва Тоҷикистон баргузор мешавад. вохӯрӣ соати 22:30 ба вақти душанбе оғоз хоҳад шуд. Мунтахаби Тоҷикистон пеш аз бозӣ бо якачини Урдун тамринҳои охирини худро анҷом дод. Тими миллии кишвари мо қабл аз бозии панҷуми даври дуюми марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар гурӯҳи Ҷ бо тими Урдун тамринҳои пеш аз бозии худро баргузор намуд. охирин машқҳои пеш аз бозии дастаи мо дар варзишгоҳи байналмилалии Аммон сурат гирифта 1 соат идома кард ки ситоди мураббиён охирин тавсияҳоро ба футболбозони тими миллӣ пешниҳод намуданд. сарвони дастаи мунтахаби Тоҷикистон Аҳтам Назаров зимни нишасти матбуотӣ иброз дошт ки мо бо тамоми қувва ва нерӯ бар муқобили тими миллии Урдун бозӣ хоҳем кард ва аммо барои ба даст овардани 3 имтиёз ба ин ҷо омадаем. умедвор мешавем ки тими миллии кишвари мо дар ин вохӯрӣ бо пироҳанҳои сурх ва мизбонон бошад бо пироҳанҳои сафед бозӣ хоҳанд кард. We have very important 2 games, World Cup qualification games. Гела Шекиладзе, сармураббии тими миллии Тоҷикистон, зимни як суҳбат иброз дошт ки моро 2 бозии муҳим бо Урдун ва Покистон дар пеш интизор аст ки тақдири марҳилаи интихобиро ҳал хоҳад кард. Дар Давҳа омодагӣ хуб доштем ва дастаи мо ба бозӣ бо тими Урдун омода аст. дар бораи рақиб бисёр маълумот дорем, онҳо низ моро хуб мешиносанд. таи 7 моҳи охир 2 бор дар бозии аввали интихобии ҷоми ҷаҳон 2026 дар Душанбе ва дар даври чойракниҳоии ҷоми Осиё 2023 дар Давҳа бо ҳам рақобат кардаем. Урдун дастаи хеле хуб аст ки ҳатто ҳамлаи қавӣ дорад ва ба таври арзанда дар финали ҷоми Осиё бозӣ кардааст. бозии сеюми мо бо Урдун ҳалкунанда хоҳад буд. умедворам ки маҳорати хуб нишон дода ба натиҷаи дилхоҳ даст хоҳем ёфт. This is a good chance for us to make good results and my team is ready for that. бозии мунтахабҳои Тоҷикистон ва Урдунро тариқи шабакаҳои варзиш ва футбол ба таври мустақим шоми имрӯз тамошо карда метавонед.